ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Дом Тиҷей. Номи ман Шаҳром. Имрӯз 19 сентябри соли 2021 1000 рубл 155 сомониву 80 дирам ва $100 1131 сомониву 80 дирам. Дар имрӯзанавормон 16 та хонаҳои фурӯшӣ мешаванд аз Душанбе, Хуҷанд, Бухтар ва ғайра. Нархҳо аз 63 000 сомонӣ сар мешаванд ва хонаи кредит яъне ипотекаам ҳаст. Барои ҳамин ҳатман навора то охира тамошо кунед, лайк монед ва дар каналмон подписатсия кунед. Дӯстони гиромӣ, агар шумо ягон хонаи фурӯшӣ доштагӣ бошед, ба рақамҳои барои реклама танҳо дар WhatsApp сурат ва маълумоти пурраи оиди хонатон роҳӣ кунед. Агар хона гуфтаиста бошед, дар комментария нависед чӣ хали хона шуморо даркорад. Бисёр бад гап намезанем, рафтем. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Вахш. 8 сотиқ замин, 2 дархона. хона коробка мебошад, яъне бе ремонт ва ҷойгир аст дар ҷамоати деҳотии Ваҳдат, деҳаи Шаҳриёр. Нархаш 63 000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, як хонага бо масоҳати 25 метри квадратӣ дар дуюмо шонаи бинои новостройка. хона ремонт дорад, бо чизу чораш савдо мешавад. об, свет, канализатсия ҳаст, ҳуҷҷатош 100% мебошад. техпаспорт дорад. хона дар Гипразем наздики бозори Деҳқонда ҷойгир аст. нархаш 155 000 сомонӣ. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай, WhatsApp дорад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Пистамазор, дар наздикии беморхонаи Шифо ва наздикии трассаи Душанбе Ваҳдат ҷойгир аст. мактаб, боғчаи кӯдакона ҳам дорад. хонаи фурӯшӣ дар 6 сотиқ замин сохта шудааст. 3 дархона ва ҳаммом бо кирпичи пухта, дару тирезаҳои пластикӣ ва дарҳои дарунӣ ҳам сифати хуб аст. ва ремонташ нопурра, 2 то времянка, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом ва ҳезумхона дорад. нархи хона 400 000 сомонӣ мебошад. бо арзон ҳам мешавад. аз номи канали Дом Тиҷей гап занед. хона дар ҷои ҳамворӣ мебошад, на болои теппаҳо ва ҳуҷҷатҳоям 100%. марҳамат дӯстони гиромӣ, рақамҳои соҳибаш дар рӯи экране. рақамҳои Россия ва Тоҷикистон имо доранд. рақамҳои Россия Viber, WhatsApp, ВКонтакте дорад. обу светаш ҳама вақтаяй. марҳамат, варианти хубай фикр мекунам. хонаи фурӯшӣ дар Федератсияи Россия, Владимирская област, деревна Лисави. ай Москва 1 соата раҳай то хонара. 3 хонага, стяжка кардагия, ремонтуш нимкулаяй. хулас бо кор дора хона дарунуш. дар дуюмо шонаҳай, доми кирпични 2 этажа мебошад. мактаби миёна. ай пеши хона мебиёянд, мебаранд автобус қатӣ, бо мегардонанд миёранд кӯдака, пешашда бо магазинай. об, свет дора. газаш гузарондагӣ нестай. газ касида махкул боша мегзарона дар наздикиш турбаи газай. 68 метри квадратӣ мебошад. дару тирезаҳои навзадагиянд, ҳамаш қоидавӣ. як камтарак ремонт мекунӣ, медрои зиндагӣ мекунӣ. марҳамат дӯстони гиромӣ, рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай, WhatsApp дорад. нархаш 650 000 рубл. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, 2 хонага бо масоҳати 82 метри квадратӣ. масоҳаташ бениҳоят хубай, метавонед 3 хонагаам кунед. дар 14-умо ошёнаи бинои новостройка. худи бино аз 16 ошёна иборат аст. қарор аст дар тарафи диагностика шаҳри Душанбе. 1 квадраташ ҳамагӣ $280 бародаро, лекин айни ҳол сохтмони бино рафтест. 3-ум этажаш хестестай. 1 солу 8 моҳ пас бояд буд шава ва супоранша хоная. марҳамат, рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай. ман аллакай ҳисоб кардагим, 20 чанд ҳазор доллар мешава фикрам. сомонӣ ва рублишам дар рӯи экран. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Файзобод, боғи Мирӣ. 3 дархона дорад бо калидор. дар калидоруш баня, об ҳамаш ҳаст. наздикии хона да мактаб мебошад. хона коробкая, яъне беремонт. 7 сотиқ замин дорад ва нархаш бошад 115 000 сомонӣ. бо муомилаам мешавад.
рақамҳои соҳибаш дар рӯи экране. Аз номи канали Dom TJ гап занед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бухтар, маҳаллаи Сарчашма. 4 сотиқ замин, 3 дархона, калидор, кухнӣ, аловхона, ҳоҷатхона, баня дорад. Оби гарму хунук ҳаст. Документош 100%, дарахтҳои мевадиҳанда дорад. хонаи навсохтагии калон. 3 хона дар якум ошонаш, боз мансарди 10/6 дорад дар дуюм ошонаш. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экране. рақамҳои Россия, WhatsApp доранд. дар хона одам зиндагӣ мекунад, нархаш бо маслиҳат мебошад. мактаби 13 Садиқ дар наздикиш мебошад, маршруткаи 3 мегузарад. дӯстони гиромӣ, боз якта дигар хона аз шаҳри Бухтар аст. навора бо диққат тамошо кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, 9 километр дар наздикии кирпичзавод. 4 дархона, 6 сотиқ замин, об свет ҳаст, гирди ҳавлӣ маҳкам мебошад. нархаш $24,000. аз канечкаи троллейбус 1 километр роҳ то хонара мебошад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экрана. WhatsApp дорад. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ, 3 хонага бо кухнӣ дорад. оби гарму хунукам ҳаст. хона қарор аст дар ноҳияи Рӯдакӣ, домои Нефтяник, новостройка мебошад дар лави роҳи трасса. нархаш $28,000. дар сеюм ошона ҷойгир аст ва масоҳаташ 78 метри квадратӣ мебошад. 2 балкон дорад, доми 5. марҳамат бародарон, сомонӣ ва рубл дар рӯи экран навистагиай. ҳавлии фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ, 4 дархона бо 5 сотиқ заминаш, гирду атрофаш маҳкам, шароити зиндагӣ 100% мебошад. ҳоло одам зиндагӣ дорад. воқеъ дар ноҳияи Рӯдакӣ, ҷамоати деҳқонии чораккорон, деҳаи маърифатӣ. қарибии мактаб аллакай ҳудуди ноҳияи Сино дохил шуд. варианти иваз кардан ба 2 хонага ва ё 3 хонага дар шаҳри Душанбе ҳам қабул карда мешавад. нархаш $220,000 сомонӣ, арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. ай қараболо хоҳиш кардан, марҳамат бародар, яке аз арзонтарин хона дар ҳамин минтақа. 2 хонага квартира бо масоҳати 44 метри квадратӣ дар 11-ум ошонаи бинои новостройка. хона бе ремонтай, коробка, дом 2 лифт дорад, бе таъмир коробка чӣ хеле ки гуфтем, ва метавонед якхонагаро 2 хонага кунед. дом худаш аз 14 ошона иборат аст. отопление марказӣ дорад. Садиқ, мактаб, поликлиника дар наздаш. охирон нархе дига арзон намешавад. марҳамат бародар, ва боз хотиррасо мекунем ки номи қарияи боло, яъне қараболоро иваз кардагианд ба шаҳраки шифобахш. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бухтар, пештара Корхунтепа, якхонага квартира бо масоҳати 46 метри квадратӣ дар 8-ум ошонаи бинои новостройка. хона бе ремонтаи коробка. худи дом 13 ошонага мебошад. элитни дом, якум этаж, маркази савдо ва хизматрасонӣ мешавад. инчунин 50% маблағро метавонед то 18 моҳа супоред, яъне ипотека кредитам гирифта метавонед. даромадгоҳ ва подъездҳои зебо дорад. лифто 6 дона, пассажирский ва грузовой замонавӣ бе овоз 24 соат кор мекунанд. агар светам набошад, дизелкати кор мекунанд. насос подачаи об ҳама этажда кор мекунанд, гарантияш қатъӣ. шахтаи иловагӣ барои кондитсионерҳо, системаи филтри об, домофон подъезда, видеонаблюдения, парковка, охрана, майдончаи кӯдакона чип қатъӣ мешавад. ягон одами бегуна даромада наметавонад. сохтмон айни ҳол дар 5-ум этаж рафтеста. хулас хонаи конкретния бародаро назди бозори фаровонда. нархаш $186,000 сомонӣ.
хонаи фурӯшӣ дар шаҳри хуҷанд 2 хонага квартира бо масоҳати 52 метри квадратӣ дар 4-ум ошонаи бинои советӣ. Хона ремонт дорад ва ҷойгир аст дар 31-ум микрорайони шаҳри Хуҷанд. Соҳибаш мегӯяд ки планировкаи нав, туалет ванна алоҳида, хонаҳо ҷудо. Ремонташ аз миёнарам пасттар мебошад ва нархаш 209 000 сомонӣ. Арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе аз Правсоюз хоҳиш карданд. Якхонага квартира бо масоҳати 59 метри квадратӣ дар 10-ум ошонаи бинои Новостройка. Хона бе ремонтаи коробка круговой Правсоюзда ҷойгир аст. Фирмаи диёри сабз мебошад. Марҳамат бародаро, нав сохтмонаш саршидагиай котлованша рехтестанд. нархаш 255 000 сомонӣ мебошад. Арзон ҳам мешавад. Агар ба квадратураш ҳисоб кунем 4300 сомонӣ мешавад сари ҳар як квадрат, ё ин ки $380. нархаш барои ин территория хубе бародаро. марҳамат. боз ҳамин рақамҳои телефона ки мебинед бениҳоят варианти бисёр дар ҳамин дом дорад. метавонем ба ҳазур муроҷиат кунем. дӯстони гиромӣ, кадоме надонад Правсоюз Якачнор дар куҷояй? Мобайни цирку автовокзал Правсоюз аст. бениҳоят ҷои зурай. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб 2 хонага бо масоҳати 52 метри квадратӣ дар 5-ум ошонаи бинои Новостройка. хона бе ремонтаи коробка ва харидори аниқ боша, занг зана бо савдо мешавад гуфтагиай соҳибаш. 177 000 сомонӣ мебошад дар шаҳри Кӯлоб. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳда 2 хонага квартира бо масоҳати 52 метри квадратӣ дар 9-ум ошонаи бинои Новостройка. хона бе ремонтаи коробка ҷойгир аз назди Бозорда сари роҳ мебошад. нархаш 150 000 сомонӣ. алишам мешавад. метавонем ба ҳазур вариантотона пешниҳод кунед. ва ин буд охирон хонаи фурӯшӣ дар имрӯза навормон. раҳмати калон дӯстони азиз ки моро то охир тамошо кардем. то боздид барори кор шумода. худо нигаҳбонтон бошад.